бо дархости шумо азизон имрӯз мо дар бораи дӯстдоштаи ояндаи Шавкати Мурғпарвар Эсен Учар ҳарф мезанем. номи аслиаш Башак Парлак мебошад. салом азизон, хуш омадед ба шабакаи мо. ҳатман обуна шавед ва ба навор лайк гузоред. мо оғоз мекунем. Башак Парлак 3 октябри соли 1989 дар ноҳияи шарқои Тегирдак таваллуд шудааст. донишгоҳи Малтепа бахши робитаи байналмилалӣ ва Иттиҳоди Аврупоро хатм кардааст. фаъолияти ҳунарии худро соли 2003 бо силсилаи филми Золим оғоз кардааст. актрисаи ҷавон ки бо иҷрои бо муваффақияти худ дар сериали телевизионии Фикри ман инҷо гулӯ соли 2007 ба экран баромада буд, диққати ҳамагонро ҷалб кард. нақши асосии худро дар сериале бо номи Серче дар соли 2008 дар нақши асосӣ Майн Аслан нишон дод. Башак Парлак соли 2011 ровии барномаи ҳаҷвии Ҳайрет Биршей дар ТВ Стар буд. соли 2013 дар филми Нева нақш бозидааст. дар қисми 13 Башак Парлак инчунин дар силсила филми Фатиҳ Ҳарбӣ ширкат варзид. соли 2014 вай дар филми Номи худро аз ман пурсед бозӣ кардааст. Озгурҷак Чевик ва Башак Парлак нақши асосиро дар мазҳакавии Шавкати Мурғпарвар ва Шавкати Мурғпарвар 2 ва Мо маъюбем дар соли 2015 нақшофарин намудааст. ҳаёти шахсии ӯ. Башак Парлак як муддат бо Кемел Учар ошиқ буд. муносибати худро моҳи майи соли 2014 қатъ карданд. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба филмҳои нақшофаридаи ӯ. мо ба тоҷикӣ мегӯем, дар акс филмҳо бо забони туркӣ дарҷ шуданд. соли 2016 Офтоби зимистонӣ сериали телевизионӣ. соли 2015 Шавкати Мурғпарвар 2. соли 2015 Қиссаи баҳр. соли 2014 Севдам Алабора. соли 2014 Номи худро аз ман пурсед. соли 2014 Сарайлиси имрӯзе мавсими 2. соли 2013 Фатиҳ Ҳарбӣ. соли 2013 филми Шавкати Мурғпарвар мавсими 1. соли 2013 сериали Нева. соли 2011-12 Ямак Ахмед. соли 2011 Сират. соли 2010 Маҳпайкар Косем Султан. соли 2010-2011 мавсими 3 ва 4 Папатям. соли 2009 Қадами мувофиқи ишқ. соли 2005 ҳаёти талх ва ғайраҳо нақшофарӣ кардааст. азизон, бо ҳамин тамом хайр мегӯям бо шумо.